салом бинандаи азиз, ин нашри навбатии подкасти маърифати молиявӣ аст, ки аз тариқи ютуб канали оила манзури шумо мегардад. дар нашри навбатии подкаст мо мавзӯи қарзҳои ипотекӣ, роҳҳои гирифтани он ва дигар имтиёзҳое ки аз тарафи бонкҳои мо ба мизоҷон пешниҳод шудааст, дар ин бора суҳбат хоҳем кард. ёдовар мешавем, ки ин подкасти маърифати молиявӣ бо сарпарастии ҷамъияти саҳомии кушодии Орион Банк манзури шумо мегардад. ҳамсӯҳбати ман ҳастанд имрӯз як нафар огоҳ аз вазъи бонкҳо, бештари маврид таҳлилҳои худро дар ин масъалаҳо анҷом медиҳанд. коршиноси масоили бонкӣ Рустам Ғаниев ҳастанд. хушомадед устод. пеш аз ҳама мехостам дар бораи қарзҳои ипотекӣ, ки имрӯз дар шароити Тоҷикистон хеле маъмул шудааст ва бештари мардум мехоҳанд, ки эҳтиёҷоти худро бароварда кунанд ва мехоҳанд бо манзили зист дастрасӣ дошта бошанд, ба бонкҳо барои гирифтани қарзи ипотекӣ муроҷиат мекунанд. мегуфтед, ки имрӯз гирифтани қарзи ипотека дар шароити Тоҷикистон чӣ гуна аст ва то куҷо аз ҷониби бонкҳо имтиёз дода шудааст? Сараввал мехостам ба шумо изҳори сипос намоям барои даъват ҷиҳати ибрози андеша оиди масъалаҳои пешниҳоди хизматрасонии бонкӣ дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон. бояд қайд кард, ки тибқи моддаи 36 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар як шахс ҳуқуқ ба манзил дорад ва имрӯз аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шароитҳои лозима барои амалишавии ин ҳуқуқ амалӣ шуда истодааст. бале, имрӯз мегуфтед, ки умуман аз ҷониби бонкҳои мо қарзҳои зиёд пешниҳоди мизоҷон гардонида мешавад, аз ҷумла қарзҳои истеъмолӣ ва қарзҳои ипотекӣ. онҳое ки мехоҳанд дастрасӣ ба манзили зист дошта бошанд ва аз солҳои зиёд иҷоранишин ҳастанд ё имкони хариди хонаро надоранд, мехоҳанд, ки қарз ипотека гиранд. умуман нигоҳи шумо чӣ гуна аст? Кадом бонк имрӯз дар шароити Тоҷикистон пешниҳоди қарзҳои ипотекиро манзури мардум мегардад, махсусан агар гирем дар мисоли Орион Банк? имрӯз дар низоми бонкии ҷумҳурӣ зиёда аз 10 бонки давлатию тиҷоратӣ қарзҳои гуногун пешниҳод менамоянд, аз ҷумла қарзи ипотекаро, ва ҳар як қарз шартҳои худашро дорад. ҳар як бонк аз сиёсати қарзии худ истифода бурда барои амалишавии ва пешниҳоди қарз шартҳои муайянеро пешниҳод менамояд. яке аз онҳо ин муҳлатнокӣ аст, яъне ки ҳар як қарз муҳлати муайяни худро дорад. дуюм ин мақсаднокӣ аст, ҳар як қарз ба як мақсади муайян пешниҳод карда мешавад. дар мисоли қарзи ипотека бошад, ин барои хариди манзил ё таъмири хона ё барои сохтмони хона ҳаст. дигар шарте ин музнокӣ аст. барои ҳар як қарз мизоҷ бояд як фоизи муайян ба бонк пардохт кунад. ҳар як қарз бояд ба муҳлати муқарраршуда, ки дар шартномаи қарзӣ муайян карда мешавад, баргардонида шавад. агар сари вақт мизоҷ ба бонк маблағи гирифташударо бо фоизҳояш барнагардонад, ин бо як мушкилии дигаре ҳам ба бонк, ҳам ба мизоҷ оварда мерасонад. шарти муҳиме, ки барои гирифтани қарзи ипотека ҳаст, ин таъминокӣ ё ба гарав гузоштани хонаи истиқоматӣ ё манзили истиқоматие, ки харидорӣ карда мешавад. яъне ин талаботи асосӣ аст, ки ҳар як мизоҷ бояд ба инобат гирад вақти гирифтани қарз аз ин ё он бонк. масалан, имрӯз Орион Банк тавре мо огоҳ ҳастем, барои хариди хона қарзҳои ипотекаро пешниҳод кардааст дар ҳаҷми 12%, яъне бо асъори хориҷӣ ҳастем. умуман нигоҳи шумо чӣ гуна аст? то куҷо дар шароити Тоҷикистон бо ин фоизе, ки ин бонк пешниҳод кардааст, мувофиқ аст ва барои мардум сабуки оварда метавонад? ташаккур. агар мо қиёс кунем бо давлатҳои Аврупо, ки зиёда аз 300 ё 400 сол низоми бонкиашон кору фаъолият мебаранд, имрӯз дар Аврупо фоизи миёнаи қарз барои харидории манзил 3.5 то 5% дар бар мегирад. дар Иёлоти Муттаҳидаи Америка бошад,
ин фоиз аз 3 то 7% ва ба давлате ки мо решаҳои таърихӣ дорем, Федератсияи Россия, имрӯз фоизи миёна аз ташкилотҳои қарзие ки ипотекаро ба мизоҷон пешниҳод мекунад, аз 10 то 14%-ро ташкил мекунад. дар шароити ҷумҳурии Тоҷикистон бошад ки мо давлати мустақил ҳастем, низоми бонкии кишвар хеле ҷавон мебошад. зиёда аз 17 бонки давлативу тиҷоратӣ кору фаъолият менамоянд. фикр мекунам ки 12% ки бо асъори хориҷӣ қарзи ипотека пешниҳод карда мешавад, фоизи на он қадар баланд мебошад. аввалан бояд даромади худро ба инобат гирад. маблағе ки аз ҷониби мизоҷ пардохт карда мешавад, ин аз ҳисоби даромади худаш мешавад, аз ҳисоби даромади худаш ё даромади оилааш. дуюм, муҳлати қарзи ипотека бисёр дарозмуддат аст, аз 6 то 120 моҳ, яъне ки аз 5 то 10 солро дар бар мегирад ва мизоҷ вақте ки пешниҳод мекунад аризаро ба дархостро бар бонк, бояд ин омилҳоро ба назар гирад ки дар давоми 5 ё 10 сол ин қарзро бояд бо фоизҳояш баргардонад. мизоҷе ки қарзи ипотекаро мегирад бояд бозори манзилро хуб омӯзад, яъне ки тамоми ширкатҳои сохтмоние ки дар бозори ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз кору фаъолият менамоянд, хонаҳои истиқоматӣ месозанд, бояд хуб таҳлил кард ки дар фиреби ширкатҳои тасодуфӣ нағалтад ва ҷиҳати амалишавии ин иқдоми худ мегардонад. яъне ин ба нақшагирӣ яъне ва маърифати молиявӣ ҳар як шахс вобаста аст ки ҳангоми гирифтани қарзи ипотекӣ инро ба инобат гирад. мо медонем ки дар Тоҷикистон тавре шумо ишора кардед чандин ташкилотҳои молиявӣ ва бонкҳо барои аҳолӣ қарзҳои ипотекиро пешниҳод карданд ва мардум ба таври имкон соҳиби хона мешаванд. қарз ипотекӣ гуфта яъне 100% гирифтани маблағ дар назар надоранд, яъне як мақдори муайяни маблағро низ ҳамин харидори хона ё мизоҷ дошта бошад бо худ. масалан дар мисоли ориомон гирем, агар пешниҳод менамояд ки ҳадди ақал мизоҷ бояд 30% ҳаҷми умумии маблағи хариди хонаро бо худ дошта бошад ва боқӣ монда маблағе ки барои хона пешбинӣ шудааст метавонад аз бонк бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурӣ дастрас намояд. аз нигоҳи шумо то куҷо ҳангоми пардохти фоизи хона яъне мизоҷ бояд хеле ба нақшагириро дуруст анҷом диҳад ва дар мавриди ҳуҷҷатҳои зарурие ки масалан мизоҷ бояд бо худ дошта бошад, махсусан ҳуҷҷати тасдиқкунандаи хона, тавре шумо ишора кардед ба шахсони тасодуфӣ ва ё гурӯҳое ки манфиатдор ҳастанд ё ҳуҷҷатҳои қаллобӣ омода мекунанд нарафтанд. чиқдре ки дар боло қайд кардам, агар мо низоми бонкии худмона ё дар хусуси қарзи ипотекаро таҳлил намоем, дар дигар давлатҳорам ин фоиз аз 10 то 40%-ро, яъне ки пешпардохт барои гирифтани ипотека вуҷуд дорад ва 30% ки имрӯз аз бисёр бонкҳое ки қарзи ипотекаро пешниҳод мекунанд, тақрибан қисми зиёди онҳо 30% муайян шудааст. чӣ хеле ки медонем, вақте ки бонк қарз пешниҳод менамояд, чӣ қарзи ипотека бошад ё чӣ қарзи истеъмолӣ бошад ё қарзи барои харидории автомобил бошад, вай як чизро ба инобат мегирад. вай пасандозе ки аз мардум қабул мекунад, нархи онро ба инобат гирифта баъдан нархи фоизи муайяни барои пардохти қарзи ипотека ё дигар қарзо муайян мекунад. ва чӣ хеле ки шумо гуфтед, барои наафтидан ба шахсони манфиатдору қаллобону шахсони тасодуфӣ барои гирифтани қарзи ипотека хонаи истиқоматӣ ё манзили лозим аст ки аллакай ба сохтмонаш ба анҷом расидааст ва ҳуҷҷатҳои лозима бояд
ба бонк пешниҳод гардад. яъне дар ҳангоми пешниҳоди қарз баъзан бонкҳо ҳар гуна хавфҳоро низ ба назар мегиранд. вақте ки маблағи зиёдро яъне маблағи ҳаҷмаш зиёдро ба мизоҷ пешниҳод мекунад, шояд ба ҳамон хотир як андозаи фоиз баландтар аст. бале бубинед, мо ки бештар атрофи қарзҳои ипотекӣ аз ҷониби Орион банк суҳбат мекунем ва мо огоҳ ҳастем ки ин банк дар фаъолияти бонкҳои Тоҷикистон як бонки низомсоз аст ва муштарионаш низ хеле зиёд аст нисбат ба солҳои гузашта. шумо таҳлил ё мушоҳида кардед ки фаъолияти ин банк имрӯз дар кадом ҳолат қарор дорад ки мардум тавонанд ба ин банк эътимод банданд, дигар намуди қарзҳоро аз ин банк дастрас намоянд ё пасандозро дар ин банк гузоранд? шумо дуруст қайд кардед ки имрӯз ҷамъияти самимӣ кушодаи Орион банк як банки низомсоз мебошад ва таърихи қариб як асра дорад. моҳи апрели соли 2025 ин банк садсолагии худро ҷашн мегирад ва имрӯз аз таҳлилҳо бармеояд ки Орион банк зиёда аз 260 000 мизоҷ, 32 филиал, 6 намояндагии худ дар кишварҳои хориҷ бо 26 банк ҳамкории муросилотӣ дорад, 9000 саҳом, 242 марказҳои хизматрасонии банкӣ дар ин банк фаъолият менамоянд ки як бори дига тасдиқ мекунад ки имрӯз Орион банк дар низоми банкии кишвар нақши калидӣ дорад ва банки низомсоз мебошад. яъне дар доираи стратегие ки ин банк пешниҳод кардааст ва фактҳое ки шумо инҷо ишора кардед бо теъдоди зиёди филиалҳо, марказҳои хизматрасонӣ, муштариёне ки масалан дар ин банк пасандоз мегузоранд ё қарзҳои дигар мегиранд, давлат аз он медиҳад ки ин банк фаъолияташ хеле муассир аст. як нафар агар аз қарзҳои ипотекии банк баҳравар шавад, аз нигоҳи шумо чӣ нақшаҳое барои худ тартиб диҳад ки масалан ҳангоми пардохти қарзҳои ипотекӣ мушкил пеш наояд ва ӯ ба худ як нав сабукӣ эҳсос кунад, дар шуруде ки масалан Тоҷикистон бештар онҳое эҳтиёҷ ба хон доранд ки ё қишри аҳли зиё ҳастанд, масалан табибон, омӯзгорон ё дигар табақаи аҳолӣ. як нафаре ки соҳиби хона мешавад чӣ кор кунад ки қарзи гирифтаашро сари вақт пардохт намояд ва ба мушкилӣ рӯбарӯ нашавад? хеле ки мо қайд намудем, имрӯз Орион банк ба қатори дигар хизматрасонии банкӣ қарзҳои гуногун пешниҳод менамоянд барои харидории манзили истиқоматӣ, яъне ипотека, барои пардохт намудани маблағи таҳсили донишҷӯёну хонандагон, барои харидории автомобил, барои соҳаи кишоварзӣ, яъне барои деҳқонону хоҷагиҳои деҳқонӣ. қарзи Орион ки аз ҳама қарзи дастрас мебошад, барои кишри муайяни аҳолӣ пешниҳод мегардад, барои омӯзгорон, барои табибон, барои занҳое ки бо соҳибкорӣ машғуланд ва барои ҳарбиён ки фикр мекунанд бисёр хизматрасонии саривақтӣ мебошад. яъне аз ҷониби банк тамоми табақаи аҳолӣ ба назар гирифта шудааст. ман мехостам дар мавриди гирифтани қарз ипотекӣ ки мо пештар суҳбат кардем ва баъзе андешҳои ҷолибро шумо ишора кардед, гирифтани қарз ипотекӣ чӣ гуна аст? масалан мизоҷ бояд кадом роҳҳоро паси сар кунад? имрӯз дар сомонаҳои бисёри банкҳо аз ҷумла Орион банк як саҳифаи махсус аст ки мизоҷ метавонад тавассути он дархостро бо пешниҳодҳои ҳуҷҷатҳои лозима пешниҳод намояд. ин маҷозӣ аст, рафтан ба банк зарурият надорад. мизоҷ метавонад тавассути ҳамин барнома ҳам фоизе ки бояд пардохт намояд ба банк, ҳам муҳлати қарзашро муайян кунад, ҳам маблағи қарзашро муайян карда ба банк дархости электронӣ равона созад ва баъд аз як ё ду рӯз баъд аз таҳлил аз ҷониби коршиносони қарзӣ ки бо қарзҳои ипотекаву дигар намуди қарзҳо кору фаъолият кор мебаранд. яъне новбаста аз он ки мизоҷ дар дохили кишвар аст ё берун аз кишвар аст, имкон дорад ки тавассути дархости онлайн ҳуҷҷатҳои зарур пешниҳод намояд ва вобаста ба фоизи қарз ва вобаста ба имкониятҳое ки банк ба мизоҷ қарз пешниҳод мекунад
آگاهی پیدا کنیم. رستم غفورویچ، میخواستم اندیشه شما در آخر صحبت به بیننده ها رسونیم که چی توصیه میدید اونهایی که از قرض ایپوتیکی اوریون بانک مثلا بهره ور میشوند یا میخوان از قرض ایپوتیکی اوریون بانک یا میخوان که از اوریون بانک قرض ایپوتیکی گیرن و صاحب منزل شوند؟ پیشنهاد من همین است که در برنامه‌های آینده خود برای баланд бардоштани савияи дониш дар самти қарзӣ ва молия на танҳо мутахассисони соҳаи бонкдорӣ ки дар назария кору фаъолият менамояд, балки худи мутахассисони бонк ҷалб карда шаванд ва ба мардум тавассути расонаҳо ин масъалаҳоро матраҳ намоянд. бинандаи азиз, ёдовар мешавем ки ин подкасти маърифати молиявӣ буд ва ҳамсӯҳбати мо буданд як нафар огоҳ аз фаъолияти бонкҳо ва махсусан дар таҷрибаи илмии назариявӣ фаъолияти бонкҳоро ҳамеша пайгирӣ менамоянд. Рустам Ғаниев, номзади илмҳои иқтисодӣ ва як нафар огоҳ аз фаъолияти бонкҳои кишвар. бо мо бошед.